муҳаммадҷон мамаҷонов яке аз собиқадорони меҳнат 70 сола шуд ва яке аз шахсони намоёни ҳавзаи шаҳри хуҷанд буда барои рушди ин минтақа ва бунёди корхонаҳои бузурги саноативу сохтмонӣ саҳми назаррас гузоштааст. Ӯ имрӯз 70 сола шуд. Ба муносибати 70-солагии зодрӯзаш чорабинӣ дар толори маркази фарҳанги шаҳри хуҷанд гузаронда шуд. бо назардошти фаъолияти бенуқсон ва қобилияти баланди ташкилотчиятон ва вазифаи муовини раиси вилоят таъин гардида қариб 10 сол соҳаи сохтмони ободиро роҳбарӣ намудед. маҳз ҳамон солҳо саҳми шумо дар сохтмони иншоотҳои муҳим аз ҷумла корхонаи колгарди тилло дар шаҳри панҷакет, заводҳои гидрометаллургӣ ва химия дар шаҳри исфара, комбинати колгарди маъдан дар ноҳияи айнӣ, комбинати қолинбофӣ дар шаҳри гулистон, иттиҳодияи хуҷанд атлас, бинои асосии масҷиди шайх маслиҳатдин, муҷассамаи устод абу абдулло рӯдакӣ, варзишгоҳ барои 25 000 ҷойи нишаст, осорхонаи таърихи кишваршиносии вилоят ва қалъаи хуҷанд назаррас арзёб мегардад. мудири бахши сохтмони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Соғд маъруф Муҳаммадҷонзода табрикоти раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзодаро ба самъи ҳозирин расонд. Вай гуфт соҳибҷашн баробари фаъолияти пурсамар барои тарбияи садҳо нафар шогирдон саҳми арзанда гузоштааст. ин нукта дар суханронии муовини раиси шаҳри Хуҷанд низ мушоҳида гардид, ки аз инсондӯстии Муҳаммадҷон Мамаҷонов дарак медод. дар ҳаёти шумо чун инсони меҳнатофарин рӯзҳои фаромӯшношуданӣ хеле бисёранд ва ҳар яки онҳо ҳолатноматонро бо рангҳои назаррас муҷаллоб сохтаанд. мо бисёр ифтихор дорем ки имрӯз дар қатори бузургон роҳбарӣ бо лаёқат, қавиирода, хоксор, марди фидокору ғамхор, бинокори варзида, устод ва мураббии садҳо ҷавонон Мамаҷонов Муҳаммадҷон Воҳидовичро ном мегирем. шоёни қайд аст ки тӯли солҳои зиёд таҳти роҳбарии шумо сохтмони биноҳои муҳиму боҳашамат ба итмом расонида шуда ба нафъи халқ хизматҳои шоиста намуда истодаанд. заҳматҳои шумо дар соҳаи сохтмон тарбияи ҷавонон хеле калон буда шогирдонатонро дар рӯҳияи инсондӯстӣ, меҳнатдӯстӣ, ватанпарварӣ, муҳаббату садоқатмандӣ ба ватану халқ тарбия намудаед. фаъолияти меҳнатии Муҳаммадҷон Мамаҷонов пас аз хатми донишгоҳ яъне соли 1975 оғоз гардидааст. беш аз 15 сол муовини сардори коргоҳи сохтмонии вилояти Соғд он вақта Ленинобод буд. ӯ баробари кор дар пешбурди корҳои сохтмонӣ ва ободу зебо намудани симои шаҳру ноҳияҳои вилоят саҳми босазо гузоштааст. аз мақоми шогирдӣ то ба дараҷаи устоди расиду мактаберо таъсис додед ки саршор аз ҳикмату адолат райҳ кардааст. фаъолияти меҳнати шумо аз соҳаи идораи давлатӣ ба сохтмон марбут буда саҳматон ба рушди соҳаҳо ва хусусан дар тарбияи ҷавонон соҳибистода хеле назаррас аст. Муҳаммадҷон Мамаҷонов беш аз 10 сол муовини раиси вилояти Соғд низ будааст. баробари рушди соҳаи сохтмон инчунин барои бунёди даҳҳо корхонаҳои бузурги минтақа ва ҷумҳурии Тоҷикистон кӯмак намудааст ва саҳми худро барои пешрафтани хоҷагиҳои халқи кишвар назаррас гузоштааст. асосгузори сохтмони 32 корхонаи саноати вилояти Соғд ҳастанд. яъне дар сохтмони вилояти Соғд ҳамин роҳбар шуданд. яъне цифри калон. дигар цифре ки мехоҳам гӯям, дар замоне ки инҳо роҳбари системи сохтмон буданд дар Тоҷикистон ба ҳар 1000 нафар 312 квадрат биноҳои истиқоми сохта мешуд. ҳоло мо шогирдо ҳамаги 175 метри квадрат расидем. яъне аз 312 175. яъне нишондани хеле бузург аст. ин кордонӣ маҳорати роҳбарии муҳтарам устоди моро нишон медиҳад. соҳибҷашн қаҳрамони гузориши мо солҳои 2006-2009 дар вазифаи раиси шаҳри Хуҷанд таъин гардидааст. вазифаи худро сарбаландона иҷро намуда ба нафақа баромадааст. ҳоло давлати пирӣ меронад ва яке аз иштирокчиёни фаъоли собиқадорони соҳаи сохтмону меъморӣ мебошад. аз ин рӯ дар ҷашни 70-солагии мавлудаш пайвандону дӯстон, ҳамкорону шогирдон бо рӯҳияи болида ва гулу гулдастаҳо ба табрикоташ омаданд. вақте ки мо мана ҳамин соли 1982 треси сохтмони Ленинобод ба ман ҷонишини раиси сардор шуда омада будам, дар ҳамон вақт 100 нафар дар ҳамон аппарати треси сохтмони вилоят 100 нафар кор мекарданд. аз ҳамон вақт
4 нафар мо танҳо ҳамин тоҷико будем халос. Дигар 96 нафар дигар ҳамин забони русою ҳам дигар нафарҳо буданд. имрӯз бинем ман дар ҳамон вақт гумо мекардам ки ҳамин сохтмончиҳои аксарият зӯраш ҳамин русою дигар миллатҳо буд. Локин ман имрӯз шоҳиди онам ҳастам ки мо миллати бузург ҳастем ва қудрати онро дорем ки ҳамин ҷумҳурии худромонро бо дасти худо мо созем, обод кунем, пеш барем. Ояндаи Тоҷикистони мо бояд ки дурахшон бошад. барои фаъолияти пурсамар тарбияи садҳо шогирдон дар соҳаи сохтмону меъмории Муҳаммадҷон Мамаҷонов сипосномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд, вилояти Соғд ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор гардидааст. ҳамчунин ба ӯ нишони аълочии маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон, корманди шоистаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиши ҷумҳурии Тоҷикистонро сазовор донистанд. гузориши Мафтунашкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.